Салом духтарома каса, хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. Духтаром ози Абу-Даби рафтесем масҷиди Калон. Ин видео ман як ҳафта пеш сёмка кардагӣ будам. Аз сабаби оне ки вақт нашид монтаж карда натонистам, барои ҳамон имрӯз монтаж кардам, ҳозир мепартом, лекин мо як ҳафта пеш рафтагӣ будем. Соат 4 гузашт, мо намозои асра хондему раҳ буромадем. То Абу-Даби 200 километр зиёдтарак раҳай. Аз сабаби оне ки раҳҳои автомагистралай скорости баланд кати рафта мешава, мо дар муддати 2 соат да Абу-Даби расидем. ҳозир иҷо заряди мошинмон тамом шид, мошина заряда мондему, пешашдам хе плашадка будай. Руведа камтар бозӣ кард, иҷа суперчарҷда 40 минутда полностью 500 километра пур мекуна. Мошинмонам ҷа заряд дай, иҷада чандта суперчарҷ мондагиай. Фақат барои Тесла омада 40 минутӣ ҳамаш мошинашона пур мекунанд. Иҷа очеред бисёри бадай меисти, вақте ки очередат омад уже мемонӣ бепулай и заряд, бепул мошина заряд метиҳа. Мо то заряд гирифтани мошинмона гуфтем ягон чи бихӯрем. Иҷада выпечкаи ҳомбекери будай, намедонам ошхонаи куҷо бошад, лекин тортош ҳамаш бамаза буданд, кофею коктейлош ҳамаш бамаза буданд, фақат ки камтар нархаш қиматтарак буд. Ҳамина дар Иморот пай бурдем ки пухтупаз дар иҷа қиматтарай назар ба худмон. Заряди мошинмонам пур шидак. Акнун мо ба тарафи масҷиди Шейх Зейд меравем. Яке аз калонтарин ва зеботарин масҷид дар рӯи дунё ин масҷиди Шейх Зейд мебошад, ки дар Абу-Даби қарор дорад. Мо заряди мошинмона пур кардем, иҷода кӯдако шитем хӯрдем. Акнун иншоалло ки ба тарафи масҷид мерем. Мо ин масҷид якум бор соли 2015 омадагӣ будем. Баъд вай сол омадем. Вай сол аз сабабе ки фаҳса нагузаштагӣ будем, коронавирус нагирифтагӣ будем, иҷа бе ҷавоби коронавирус намондан мо будроем. Мо фикр кардагӣ будем ки иҷа сумкатия хушрӯ дар ёд надорам ки ҳамон соли 2015 вақте ки мо омада будем пулакӣ буд ё бепул. Ин дафъ бепул дуромадем. Ина дарвозаш оказывается иҷа бепулай, лекин дар интернет мебинӣ билетош пулакиян. Мо омадем ҷа аз секюрити пурсидем, гуфт шумо намоз хондан мехоҳед дар дарани масҷид ё ки подземни кати тамошо мекунем. Мо гуфтем ҳамаша. Баъд мо дар раҳа нишон доданд, гуфтанд рафта амҷа онлайн билет мегирен, баъд медроен дарани масҷид. Соли 2015 вақте ки мо омадагӣ будем, подземни входаш набуд, барое ки ҳама аз ҳами дарвозаш медуромадем, ҳамаам хел очеред кати ай дарвоза дуромадагӣ будем. Иҷа гумбаз дора, ба дарани ҳами гумбаз медроӣ, эскалатор кати мефуроӣ. Таги да моли Калон будай. Иҷада ҳам либоса ҳаст, ҳам фудкортҳо ҳаст, ҳамаи чи ҳаст. Ин иҷа моя рӯӣ кардан омадем иҷада озир онлайн билет гирифтем. Миллата, сину солта, турист будан ё набуданта менависӣ, баъд ҷинсиятта менависӣ и штрих-код мебуроя, ҳамна сурат мегирӣ. Баъд вақти даромаданду ҷада дарвозада сканер мекунию, ба ҳами штрих-коди ки да иҷа гирифта будӣ ба ҳамон масҷид медроӣ. Нигоҳ кунед, нав кушода шидесан магазино. Ба фикри манам ки иҷа нав кушода шид, барое ки агар ки ҳамон вақт соли 2015 подземниш мебуд, мегуфтанд ки ҳамхел ай таги чӣ рафта билет гирифта бигзарен. Ин иҷада ба чӣ либос даромадан мумкина, ба чӣ не, иҷада калон карда плакатда часпондагиянд. Музей буда и тарафда. Ман камтар барои шумо навор кардам духтаро. Золото?
Как красиво, конечно. Zaten var dediğin de muzey içi. Да, kimine. инҷа то даромади масҷидам хел беговая дорожкае барои ки тезтарак биравӣ бирасӣ. Беҳад калонай дрнии. Ҳамаи иама сёмка накардам духтаро барои ки видео дарози бад мешид. Хел камтар сёмка карда шумода нишон додам. Ба мошинам рафта мешавам. Мошине ки ами дохили ами масҷида мерава. Ҳамон мошин катиам рафта мешаваю. Ҳам хел пиёдаям. Мо пиёда рафтем барои ки хостем тамошо кунем дурноша. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бонувони зебопараст, апаву хоҳарони меҳрубон. Ман корманди ширкати Бонуфузи Фаберлик тамоми занҳои дар ҷустуҷӯи корро ба гурӯҳи худам дар ширкати Фаберлик даъват мекунам. Кор кардан ягон мушкилӣ надорад. Дар хона нишаста тамоми корҳои худро дар ширкат метавонед дар дилхоҳ вақтатон ба сомон расонед. Ба қайдгирӣ яъне регистратсия ва омӯзиш тамоман бепул буда аз ҷониби директорҳои ботаҷриба гузаронида мешавад. Молу маҳсулотҳо бениҳоят гуногун ва сифати олӣ доранд. Инчунин ширкат дорои сертификати халол мебошад. Нархи маҳсулотҳо бениҳоят дастрас аст. Хоҳиши кор аз шумо ва амалӣ гаштани орзуҳо аз Фаберлик. Ба рақами дар рӯи экран буда танҳо дар WhatsApp метавонед нависед. Ҳатман ба пуррагӣ мефаҳмонем. Фаберлик, ҳама чиз дар дасти худи шумост. ина духтаро саҳни масҷида омадем. Ҳозир масҷид медроем. аллакай намози хуфтана хондан мо успед накардем. Хайдр омада ба хидмон бо намоза мехонем инҷада. соат қариб 9 шудесае. Барои ҳамо одам беҳад камай. духтаро ҳатман агар ки иморат омадагӣ бошен ин масҷида зиёрат кунен. Беҳад масҷиди калонай, масҷиди хушрӯай. мо вақте ки якум бор омадагӣ будем ин масҷид, муҳаммаду асмои ма хеле хурд буданд. ҳоли ма суратшо мемонам даиҷа. шумо бинен чӣ хел хурд буданд кӯдакои ма. алҳамдулиллоҳ ина бо насиб гашт ки мо бо ҳамин масҷид биёем. инҷада касе ки агар ки ҳиҷоб напӯшидагӣ боша, либосҳои калта ё танг дошта боша, ҳатман намазник метиҳанд ки пӯшӣ. For prayer. Okay. намоз барои занҳо дар дигар тарафай ва барои мардҳо боша аз дигар тарафи масҷидай. ҳозир мо ба тарафи намозхонаи занона рафтесем. нигоҳ кунем чӣ хел стунҳои зебо, иҷада фонтано, обҳои хушрӯ, беҳад ҷойи хушрӯай. абудаби назар ба аҷману Дубай ҳавош салқин будай, иҷада шамолаки хушрӯай, ҳавошам салқинай. тарафҳои мода боша ҳаво гармай, шамол умуман гӯем ки надора. обуфотуна брорен ба мере брорен чума пешаи масҷид дуромадан обуфоя меброрӣ ба диҷа медроӣ. масҷид мумкин нест сёмка кардан, лекин ман барои шумо камтарак сёмка кардам духтарон. хостам шумоям дарини масҷида бинен. шумо куҷо дем алиничка аста шумо да мефора хонаи аллоҳ кани барои ки Барои Аллоҳ. На Аллоҳ. Точно нас меёбад. Аллоҳ ҳай. шумо молодеце.
ممكن يقول إن صلاتي بخوني صلاتي ونسكي ومحياي لله رب لا شريك молодец وصل خانه خونه نمیره کجا میره دیدم کو پارکا شما گفتابده پارک مال دقت ممکنه ها اینجا من بانده ممکنه ممکنه یک دینگیم سبا نمیشه девочки девочки Can. خونه الله اینجا سوینروی هر خلای برای توریستا нархошон қиматан лекин чизои хушрӯай духтаро раҳмат барое ки то охири видео ҳамроҳи мо буден видео тамошо карден иншоалло рӯзҳои наздик як хурсандии дигаре рух медиҳад ки ман ҳатман шумода мегӯм медонам ки духтаро хурсанд мешаванд ба хурсандии мо ва ман иншоалло ки рӯзҳои наздик ҳатман ба шумо и хабари хуша мерасонам ва ният дорам ки дар видеои оянда дар бораи омадан ба дубай документатсияи дубай кору фаъолият хонахарӣ чӣ маълумотое ки худ мо недонем ҳамона иншоалло ки дар видеои оянда мехоҳам шумо расонам ва саволҳое ки дорен духтаро метавонен ки дар комментария нависен иншоалло ки ман ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб медиҳам то видеоҳои оянда дар амони аллоҳ бошед.